ман либосҳоямро зуд иваз мекунам, меравем. ман намеравам, мардак. Нафаҳмидам. бо дигар зан равед. Ман туро дӯст медорам. бо дигар кас намехоҳам. дигар зан нест? Нафаҳмидам. кадом зан? модаратон чӣ? чанд вақт мешавад ки шумо якҷоя бо модаратон хӯрок хӯрдаед? кай охирон бор модаратонро ба тамошо бурдаед? кай? ҳоло ҳам дер нашудааст. алё, модар. ҷони модар. омода шавед. ин бегоҳ якҷо хӯроки шом мехӯрем. рӯймоли сарат бӯй кунам бӯи ту нест. девору дарат ҳӯй кунам рӯи ту нест. оча ба худо бе ту аҷаб хунҷигарам. чун рӯи ҷаҳон ҷамоли хушрӯи ту нест.